дар доираи баргузории маъракаи омода намудани техникаҳо ба хатти тайёр мутахассисони соҳа дар ҳамоҳангсозии шӯъбаи бозрасии назорати давлатии техникаи кишоварзии вилояти Суғд дар минтақаҳои кишоварзии вилоят бо вазъи коршоямии техникаҳои кишоварзӣ шинос шуданд. Бино ба маълумоти сардори шӯъбаи бозрасии давлатии техникаи кишоварзии вилояти Суғд, ҳамагӣ дар вилоят 7078 адад техника мавҷуд буда, аз он 5670 адад ба мавсими имсола омода мебошад. 657 адади он тухми пошакҳои пунбадона буда, аз он 533 адад омода аст ки 81% нақшаро ташкил медиҳад. айни замон дар ҳамаи ноҳияҳои кишоварзӣ назорати техникаҳои кишоварзӣ ҷараён дошта, кишоварзон аз фурсати муносиб истифода бурда техника ва мошиноолатҳоро ба хатти тайёр мегузоранд. аз ҷумла дар шаҳри Конибодон маъракаи қабули техникаҳои кишоварзии хатти тайёр баргузор гардид. дар маърака масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳр ва дигар шахсони масъули соҳа иштирок намуданд. гуфта шуд ки дар ин рӯз ба хатти тайёр 102 адад техника, аз он ҷумла 49 ададаш нақлиётӣ, 42 адад байни қаторӣ, 37 адад тухми пошак, аз он 7 адад тухми пошаки дақиқ, 5 адад экскаватор, 2 адад ядак, 4 адад трактори хурд гузошта шуд. дар шаҳри Конибодон мувофиқи маълумотҳои оморӣ 576 адад тракторҳо мавҷуд мебуданд, аз он тракторҳои байни қаторӣ 170 адад, тракторҳои нақлиётӣ 381 адад, тракторҳои тасмачарх 25 адад мебошанд. ба кишту кори баҳорӣ омода аст. соли равон кишоварзони шаҳри Конибодон нақша доранд ки кишти пахтаро зиёд намуда ҳосилнокиро афзун намоянд. дар ин самт кор дар ҳамаи шаклҳои хоҷигидорӣ хуб ба роҳ монда шуда, деҳқонон барои ба даст овардани ҳосили фаровон аз ҳозир саҳми худро мегузоранд. тавсия дода шуд ки дар марҳилаи корҳои саҳроӣ байни ҳамаи хоҷагиҳо дар муҳлати кӯтоҳтарин оғозу анҷом бахшидани маъракаи кишти чигит аз ҳозир муташаккилона омодагӣ ҷиддӣ бинанд. аз ҷониби мутахассисон баҳри истифодаи самараноки замин, баландбардоштани ҳосилнокӣ ва омодагии пурраи техникаву мошиноолот маслиҳатҳои муфид дода шуд.